Ай сабаби ба ҳамаи мо маълум, айни замон ҳамаи намуди варзишҳо манъ шидагианд. Одамое ки майли завқи ставкакунӣ доранд, зиқишон дучанд шид. Ту майли завқи ставкакунӣ дорӣ, пас ссылкаи зери видео буда даромада регистрация ки, соҳиби 6500 рубл шаву да Киберспорт ставка ки. Салом алейкум, тамошобино ва ҳамае ки ҳамиҷа омадан. Раҳмат, ки омаден ва бародарои худтона дастгирӣ омаден. Як бори дига миннатдории худмона ба меҳмондории шаҳри Регар ва маъмурияти клуби Ҳабибӣ мерасонем барои ба ҷо таъмин кардани баргузории ҳамин батл. Як қарсак барои клуби Ҳабибӣ. Параи навбатӣ Фира Уэйс Ҷеймс ва пешакия чӣ гуфтаним, бачо, ҳами вақти раундотон камтар движение кунед, мақсад бенаи пози качат карду, мақсад ҳами сим накана, яке мегунда. Ин хоҳиш буд ва айрӯи жеребьёвка Фира сар мекунад. Як қарсак ё овоз. Салом алейкум ба мухлисо, салом алейкум ба доваро, саломай пушти экран ба ҳама бачакои ғарибо. Репаки тоза тайёр кардем ба ягон микроб, батли рӯбарӯ реально бениқоб. Элдан, ты чӣ намуд парол дай, ки роҷад ранги говно. Ма актёрм, так трисай ҳама да нишон метем кино. Ты дарет никтои, мегум ту ноли, бародар, зур наза, натури ту балаболи. Қадат баланд, нигели калазар, селкатам мегирам, ба мешави ту номард. Дарет навичоки, хабар давно омада расид, э секретарка ред, бигрез ки омадак бандит. Хаб куне, бачаку, овоз баланд накуне, ки дар ҷа Фира завадичи. Э шағоли даштӣ, э муъҷизаи асри 21, Воҳид собака точка ру зидди Фира, батли як ба як. Хандовар, э? Хаяна ки мешава хандовар, даиҷа эла мешава довар. Кепка, братан, мегум, гап нест, вақте ки Фира омад, Воҳид аҷод бихес нест. И хеле репер бедон дар Регар, бародар, нета намешавӣ мада баробар. Кароли Регарам, маро натуни дар реп зур, ту намефаҳми, дода мешавӣ ту базур. Овозон баланда, яъне мешава баланд. Фирае ки е харубак даиҷа нишон мета талант. Яу! Минус диҷа сарте куи қаба минус фаҳмонем, ин намефаҳмад бе минус. Яу! Ҳама каса овоз, тишина, диҷа минус. То минус стакан дарак мекунем суҳбат, тирақусаи ман мешави ҳаракат. Я, я, ай сари на диҷа, кам тараки баланд минус, ана ки душман ту бисӯз. Я! Я! Салом алейкум касе ки ҳузур дорад дар батл. Хандовара ҳем, Фира зидди кӯдаки беақл. Ақл надори ту, намеша мардам баробар. Палимону Фира мемона бодом кароли Регар. Байни ман ва ту фарқи калонаи гӯспанд. Гӯш ки мара андера наира меган андеграунд раунд давом дора. Мотор заводи чил маоли нашикасам. Фира даре пир нашид ороску мактаби нав. Ягала малолетка, агар бои доди, хафа наша, э детка. Битони мактаби кина сарамо ба қувватай буи безекромад ба фикр. И кӯдак ридай западовой хати ту. Задани батл тия мусри репида пешима. Надори карда дай бози бозингарам. А тия бозича бози карда шикучки эй бозича. Я. Чанд ка сол, чанд ка вақт ки жда доштам ман инами рӯза. Акайлон рӯи саҳна дафт кунем инам тари гуза. Я! Овоз, бачо, хаб кунем. Я! Мерем! Да ё додар, мегум, ты яъне тои ҳараката белда. По-любому ты ноли, ты ба кадом лахза зидди ма кади виступа, сара гади вайронанака месуза капат качат ки гапомада мозги сара ҷо ки бисёр хата наҷумо хеле зана ки тадафки аруси замонави бисёр накуноза явана нави за гарданат ки монда за соз мебинам аҳволи репера миёя. Механдам бисёр буда накида даҳану Метун ба нақари фира хез Даред намехӯра абломаети Як чази наболоим ту Ира дондани ма мерепа дастам Ту да нес ход То чени машидана хела вақт мекун Ира сход реп тинҷи қабул кун Масуло ти тозара ҳурмат Ғариб бода комики дидесем мара Black City фира Экие харуба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан Black City фира Экие харуба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан. Ту мара асабӣ накун мара ту микрофона мозги ман ба қуввата зарбам чапаме набитона нарафтам май мода сине соло моли ёша ту барои репери ту фоида ба гап тайёр кардам моша душмано фанати репам ама касали репам овоса бола накун нағалти бо ту да қабл маҳоратам нишон теку омадам реп сити типа ту гарени бади неки яҳуди карома карема месозам мерасадам ту бо ударам ба дили пур омадам бояд ҷои аввала гирам зада хамлаке дихтари ало пугачо сапиники ҳаво мисли кунен игова натури зурм даре худам дар дурам бовари шери нағмаи дом эле мекунад бовари репа карде издиваться ба гапи кӯдаки то новози мара ту Душанбе фира дар тарих мон яу Black City фира Экие харуба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан Black City фира Экие харуба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан Black City фира Экие харуба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан. Мехаруба кукане ҳама каса Мезанем қарса агрегат Душанбе Америка Хуҷанд мора гӯш мекунад даже берунай ватан. Мора гӯш мекунад даже берунай ватан. Додаракам хотири ту Ман мезанам хоки ватан. Тамом шид минуса, братан. Ма ягон гапи майҷа неста аз зиёд дальше меравем. Э бобои набот ту мара намефаҳми қадр неки баланд даиҷа додар ҳеҷ вақт надори чени фира талант. Вақт тамом шид братан мета давом неки бидон дар репи тоҷики фира харубак намешава блом. Яв раунд. Раҳмат бачаҳо гӯш кардем якум раунди фирара. Илтимос ай ҳамае ки ҳамиҷан илтимос ба хомӯшӣ камтар риоя кунем маданият ира вес Тоҷикистон бо ҳаму ғарибо ҳама мебинад. Просто дастгирӣ качад хай ҳаму ягон гапеш маъқул шид дод зане вай кунем хе перебивать накунем ҳами оппонентора. Раҳмат гӯш кардем якум раунди фирара мезгарем ба якум раунди Ҷеймс як қарсак ё. Салому алайкум барои ҳама. Ай бачаҳо бедир я овоз сарш мекунем. Мара гуфтам батл бро батл ки чанд касо ира маҷбур карда овард омони касой. Тира просто лох кардан падудар мондан. Гуфтан зури олдскули не ки наметони хонда. Хай намедонам ира чӣ хеле кардан рӯзӣ. Якум де гуфта бо ҳо гуфта чӣ де қабанӯзӣ. Бева бигамид айбай, мужик бигем риска, ёфтум, ғамзада, раҳгумзадаи ишқай. Ха бачако ха ха. И компоти байни пои зилхуморай. Не ки байни пои ма да арусиш туморай. И вай нағз мебина арусиш мара. Ма ӯра бурда мешапони харинара. Ха бачакоя бас. Мара гуфтан чӣ хети лавбалав мекардай қатиш. Ранги пилисос е секс машина ишқ. Рост меган гурдоша ранги рагатка мекашида. Любой ҷош туғри биёя яборӣ мечашида. Бачо ха бачо ха ха. Тема аруша пуше фак дар бораи фира. Шарманда кунем крисара, фош кунем сира. Ту Те да бастер гуфта ки омон гҳай авлоча фалон кунӣ мирғай бо дастури аштагӣ гап нест отанда якта гиргай. Не ки ман задам тираму омони паринша. А шармандагитон ҳадд Москва паринша. Бо оманаш тараф ма чӣ мегӯяд? Одарҷон стилит кина. Ҷабиё як ворган хел мегӣ маҷбурӣ мехӯри гӯҳма. Ва э хаб хаб. Ба ба э бачако хаб хаб. Э тишина лави кине. Мара гӯш ке моҳича ярадо. Ханша дуиста сарадо. Шалабанг ба баклашкаи 05 да пешонид. Ирӯз да хонаи ту мотамай мара да хешом ид. Чурбан ба сари хам бадаи кандагӣ мера ирӯз. Ма инаера пушки сағара дори коронавирус. Қати ту гап задан гуфти омон западло. Бо вообще ай бай рӯбарӯ истодан да батло. Гел рих чип физ оқ туф ноф гиз. Чизе ки дар дунё бетабай ҳамаш ти. Солет омонҷон сай худат як гиҳи. Те дар 40 соли ҳаёти да ман намешавад противник. Қадпаст безер лох бугин противник. Кочара туники ки ранги аробакай. Ба ҷои бак мондай пешангӣ шодкара. Худ тикочай бо механди соткара. Мара бугӯй задам хитам қати ҳами мошин. Мара наи почома тикочата тезае ҳошин. Тарафат гапои сахт рафтеста чота. Ждат надошти ан сирх шида линҷота. Ку қасам ба худ абозо намефурӯши кукуруз. Да автобаза да пеш ду халта дидимуд куруз. Пул гуфта мемра любой кора мекунад дар ҳаёт. Номи арӯса бугӯ шарманда наомада ёд. Мукиҷон сағара чӣ нома чӣ миллата? Итари номо фақат зеби кошки хушрӯ боша. Нишон додан суратша, исторашам нақл кардан ай пешат мебурда ҷуръатша. Ту дурак ша бугӯи занакҷони ма дар ҷо боша. Намедонӣ ки ӯра чех кардаистан бардошта лингоша. Минуси бар амо Ҷеймс насага. Э э ака, я муи букиш, я муи букиш ака. Э бачаҳо фақат даст дод наза илтимос. Резкий движение наки илтимос. Бачако илтимос дод назане. Тамом. Вақти масъалаша мебинам. Тамом. Сариш акайса. Маиҷадам барои ки сухан кардан мардон убрат магане даяҷон задам туру майдони батл боба гуфти имадаи намешидам соперник оскубдаи калон бачаи ту гуз калон нести қадпаси ту бала тарафи мазури мекунӣ надида зала мезанам нофу да турсикит меғалта да 21 мезанам сари пачақи калта ту қалта гуфтанги мирда душа тайёрай мешканам чанги сарай пишиш и биёра имада намешава биёр ягон буқата одамои ту да пишида диққатон фаҳмиди балабол ози мешай футбол тера накардану боло вруд мешава нол лох пидр чубани последний ошиқи хунтипа да хидиш хос леди э ҳайвон хати даже намегарда турсун бовар накунӣ қасам мехӯрм худо урсим неки тера ба е афт андомат фира нагане тера бигане гандонат бишти ҳеҷ кан неси намешай ту конкурент ишқ биге нолиш кинен бишинени ғам хӯре ҳар рӯз ғамгин маст ба ёди ишқи дирӯза э очаи ишқа маҳовира пулиш кукуруза ай ҳаму фоида аст ай муки ягон майдан неки дусасумуд мепара бекор монди байда биханда мардум имрӯз ай болои те дар фанпеда қатори балаболои те гап нест дуюм воха фақат қатитона барои ҳар яки шумо медонам битона гап нест дуюм воха фақат қатитона барои ҳар яки шумо мегафони майдона. Гап нест бачако, я овоз бачако. Гӯш ки қарза кай метиҳе дар нафси ишқ фиреб хӯрда 5 сомон садақат шавад ҷугӣ сахти мурда. Бахто агар ӯ рӯз конти задаи 5 сомон қарздор шид, надоди беномус. И банкомат аз любой кас қарздора, даже ай фароши домуш. Сахти мурда, ранги нони газидаи Одил пешай рафтани хизмат. Э ака, э акаҷон, дохи. Яке мулоим меша, ҳама каса кунем клизмат. Шланги 12 метра ай ақибит медара қафот, ай бенайб, ай ман не, ай ман бидура мекунӣ вафот. Ай бастер кати давленита месанҷем. Ай элен кати наҷем бигуфта дастота мебандем. Ана баъд мебура чизе ки 12 сол пеш дар шаҳри худ дида будӣ, ба ҳамин касалӣ шида будӣ дучор. Ису мезанад, усу мезанад, я намуд мекунад, ба халосгар мешай зор. Судя ягон чӣ бугӯ. Бей бечораро натарсон, против ма баромада ҷонша дар хатар мон. Ози бира хона, дам та бигӣ, ай пага кор, бо дер накунӣ. Ду шабонарӯз кор мекунӣ, дар видео хута гифт куше, ту як қили. Ира дар қишлоқиш, ира дар қишлоқиш чомоқсар меган, мара дар райони легенда. Озираш, озираша ира кашида сартем, яки мерем ба сари ленда. Раунд, раунд, хай майли. Раҳмат, гӯш кардем я раунди, ҳар тарафам мегзарем ба қисми дуюм раунд фристайл, а? Фристайл 3 минути. 2 минут фристайл. Тема, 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 тема. Клуб Ҳабибӣ. Биё. Акай судья, честно судит, ки нашава тага бозӣ, ки мухлисои реп ай судитит кардана ташава розӣ. Тема мерем дар бораи ина клуби Ҳабибӣ. Ту намефаҳмӣ, биҷун бо ман мегум та эй беби. Ту қадбаланди некиянд беномус, дар эҷози дурунда ҳама каса мемонем тафус. Фаҳмиди Антон, мараи ҳайвон, дар ҳамиҷа шарта кафе да бичини дандон. Мара намефаҳма, охи овозон баландай. Ту намефаҳми, рӯбарӯ ти ина палангай. Света музика, мета архела. Ту намефаҳми, сағера мезанем ози дубела. Э айвон, стойкаи арматур, ту намефаҳми, да ёд мегум та Артур. Калонка нигоҳ ку чихе меҷака баланд. Да эҷа фира хару баг нишон мета бо талант. Духтарако ай боло, мора кадеса нигоҳ. Зебитиунаун пеши духтара, хаёл кади иштибоҳ. Фаҳмиде додар, дар сигарет. Ту намефаҳми, нахаду мебоя бо куплет. Чӣ бугум дар бораи дига инами клуб. Ту намефаҳми, охид гапо мебоя нахаду. Ақл надоре ки бромади қатим рӯбарӯ. Ту намефаҳми, наздикта наша омадак фубу. Калямбара эҷа ёки дискотека. Фира зиди инами малолетка. Хандовара мегум, неки накарди бовар. Акаелонози иҷада меша довар. Овозо баланди бадай ай ду тараф. Ту намефаҳми, айрамусу бе ҳарифи чортаҳафт. Я чӣ бугум дига дар бораи ҷа? Фира эҷа омадак меброя бо натиҷа. Дар реп каролум, да эҷа ма бос. Ту намефаҳми, ай раису на беиҷа дастай пос. Я иҷа калони бадай, неки иҷа торик. Ту намефаҳми, омадӣ ба миёни борик. Раунд. Раҳмат, гӯш кардем дуюм раунди фирара, мегзарем ба дуюм раунди Ҷеймс, як қарсак я овоз. Як, ду, се. Иҷа Ҳабибия, иҷара меган клуб. Иҷа қишлоқ нест, авози мешай труп. Ҳама каса дар иҷа омадагиам ҳама шишта. И сағра таса дар ҳизорш мишта. Иҷа ҳама акай Сафар, акай Санҷар, акай Адам. Дар пеши ман рост истода ин мадам. Ира чо кунем габза оддӣ? Ира барем сартем, иам я бевай оддӣ. Те бира бишид, дар он боло қапира коса. И ташна башида, об биёренш як коса. Иҷа клуби Ҳабиба, Ҳабибия. Иҷа клуби Ҳабиба, Ҳабибия, иҷа Прайда. И сағра барен шапая бо райде. Иҷа бачаҳо омадан ай пишти ма вес диюм. Медони чӣ? Ма ёбри муки тиюм. Иҷа да бачаҳако кашидестан калян дар пеши бар. Э қатима зур наке мезанад мешнавам дандоноде хаб. Иҷа ҳози мора судит кадестай акай Элен. Акаҷон фақат мара да иҷа чемпион ку Элон. Ман ира мебирам, мегирам мепартом ай майдон. Сағира ту чӣ хондестай? Дар гӯши нарасиди байдод. Иҷа хайна бо мерен дар волои клуби Ҳабибӣ. Сағира медони чӣ? Ту ранги табибӣ. Респекти ма на о акай диджей мая чемпион мекунем ин сол дар реп тиҷей. О як сухан барои нами официант. Сағира дафша апеши бо назан басан. Ту банг биза бо бугу ки ман мезанам майдача. Дафша апеши ме сағира ча. Раҳмат, гӯш кардем раунди ҳар тарафа. Боя бор дига бахшиш мепурсем ки намедонистем ки ба вақт ай раундотон. Сар мекунем ай дуюм раунд фристайл. Так, фристайлотон хай ҳамин начинающий дар бораи Ҳабибӣ гуфтен, бейби, баъд ҳар ду дар бораи раққосаҳоро отметить кардем. Ничья по фристайлу. Мезгарем якум раундора заготовкаҳо. Фира, маълумае ки техника, там опыт, ҳама чиз 100% подбит ништяк мечина. Зур худат дода. Ту стараться мекардӣ, лучше ба минус намехондӣ. Минусам меқапӣ, не ки чӣ хеле ки ҳоли тайёр нестӣ ба минус хонданда, ира тачид кӯ. Иҷа просто батлай байни шумо да бояд дӯстӣ бошад. Шумо ҳар дутон айрегарен, бояд хеле душманӣ накунед. Барои ҳами имрӯзашда дар ҳами батл овози ма Ҷеймс дай. Раҳмат. Иҷа ба фикрам нечестно судить чидака. Ба фикри ман. Давай видеора дар ютуб мемонем ки халқ судить кана, ман норозиим ай судить кана.